ҳамдорони азиз, қарор дорем дар хоҷагӣ деҳқони муроҷоната шаҳри Тузлузода, хоҷагӣ Чормазпарварӣ 24 октябри соли 2025 имрӯз ба гумонам 25 имрӯз 25 октябри соли 2024 ва ман ҳамин технологие ки ман дар Турсия нишон додам чормағз тоза кунем, ман ҳаминҷо овардагӣ дар ҳамин хоҷагӣ калон аст, техникаошон аст. Ин электромобили худашон сохтагӣ ва мебинем ки ҳозир мана чормағзро овардан чинда, мана халтаҳоро аз боғ пур карда овардан, ҳозир ба кор медоранд. Аллакай технология. Даргирон дед. Хел. Як кушта даргирон. Мана ҳозир мо куштем. Дар оба куҷо кушодед? Мон линия овардаги да. Овардаги кушоед оба. Оба мекушоянд. Ина ба кор медоранд. Муҳаррикро ба кор доред. Мана моторша даргирон, мана топку. ҳамдёрон азиз, мана дидем на пучоқа шабака партоф шудааст. додарҷон, номи шумо чӣ? Ориф. Ориф яке аз коргарҳои пеш ҳамин боғ. Акун Ориф гӯяд ки шумо ҳамин халта ба чанд кило, ҳамин таҷҳизот ба чанд кило чормағз рехтед тахминан? 30-45 кило чормағз рехтед. Ҳамин 30-45 кило чормағз шуморо дар чанд дақиқа тоза карда метиҳад? 5 дақиқа ба тоза карда метиҳад. ҳамдёрон азиз, кадоми боғи чормағз кардани аст дар ба ин нобат гиред ки ман ҳамқалин таҷҳизотҳо ҳаст. Дар 5 дақиқа 30 кило чормағзи шуморо тоза карда медиҳад. Мана ҳамдёрон азиз, дар Тоҷикистони мо ҳам технология аст. Инро аз Туркия овардаги аст, на танаш ба Туркия нишон доштааги аст. Пурсидам гуфт ки аз Туркия оварда шудааст. Мана бинед технологияи чормағзи чанлер чӣ пеш рафтааст. ҳозир каме тоқат мекунему чормағзи тозаашро мебинем. ҳамдёрон азиз, як 3-4 дақиқа гузашт, чормағзи рехтагӣ тоза шуд. Мана ҳозир мегирад. Мана чормағзро гирифт. Кани ман чормағз тозаро бинам. Чормағз чиқа тоза шуд. Акун инро хушк мекунед, а? Ва дохили инда топ хурда шудааст. Мана халтаҳоро пур карда. Ҳар рӯз чанд тона тоза мекунед тахминан? Як тона. ҳар рӯзи 1 тона тоза мекарданд дар дохили ҳамин. мана ҳамдёрон азиз, мо ба шумо технологияи истеҳсоли чормағзро аз аввал то охираш нишон додем. метавонед аз мо неҳолашро дархост кунед, ҳамин чормағзро боғҳои чормағз бунёд кунед ва манам хеле даромадҳои калон гиред. дар паноҳи худо бошед.